намоишгоҳи молу маҳсулот дар шаҳри Душанбе. ҳузури сокинон камранг аст. ташаббускорони ин намоишгоҳ умедворанд, ки баргузории он ба рушди иқтисоди кишвар мусоидат хоҳад кард. بیش از همه بلند برداشتن اقتداری رشد صادراتی جمهوری تاجیکستان، دریافت نمودن شریکان همکار، سازمان دادن کارخانه‌های مشترک در ساحه‌های افضلیت‌ناک جمهوری تاجیکستان میباشد. дар ин намоишгоҳ беш аз 70 ширкатҳои ватанию хориҷӣ ширкат доранд. соҳибкорон мегӯянд, ҷанги Русия бо Украина ва тағйирот дар бозори беруна ба кори онҳо низ таъсир гузошт. хеле таъсир кард. савдо наздик ба 40% кам шуд ва истеҳсолот ҳам дар натиҷа кам гардид. На 40% уменьшился. Конвертация пулҳо нашуду, амихел сустӣ ва савдо кам шуд. ин дигар ки амин ва пасравии нархи симент ёфт. сокинон пайваста мепурсанд, ки чаро қурби доллар поин рафтаасту аммо нарх бетағйир монд. тоҷирон мегӯянд, онҳо вобаста ба қурб нархро поин бурданд. вақте ки қурби доллар поён рафт, мо нархҳои маҳсулотамонро поён фаровардем. чанд фоиз? 10-15%. 20%. то 20% арзон шуд. бале. я ҳисоби қурби доллар. бале. онҳое ки аз ин намоишгоҳ маҳсулот харидорӣ карданд, мегӯянд поинравии нархро чандон эҳсос накарданд. нархҳои чизе ки мо харидем ҳама нархи бозор. помидор 5 сомон, либан 5 сомон, чой 12 сомон, амин агар кофтуков кунед, амон 12 сомон ам меёбед магазинода. Амучи мороженое 4 сомон, 3 сомон, напитка 5 сомон. Худотон фикр кунед, ҳама ҷода амин нарх, ё ки не? Просто мода ин компактна. Омадем якбор ҳама харид мекунем. ташкили ин намоишгоҳ дар ҳолест, ки сокинон борҳо таъкид карданд, ки интизориҳояшон аз чунин намоишгоҳҳо бароварда намешавад ва дар аксар ҳолат нархҳо барояшон дастрас нест. ҳарчанд мақомот ҳадаф аз ташкили онро муаррифии маҳсулоти ватанӣ ва ҷалби сармояву таъсиси корхонаҳои нав мегӯянд, вале қатъи кори соҳибкорон фазои номусоиди соҳибкорӣ аз нигарониҳоест, ки пайваста дар доираи коршиносон садо медиҳад.